салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо имрӯз дар канали Фирӯз FL қарор доред. Азизони дил, барои тамоми шахсоне ки дар зиндагӣ аз бекорӣ монда шудаанд, барои тамоми шахсоне ки як роҳи ҳал ҷуста истодаанд ва мехоҳанд ки як шахсияте шаванд, шахсияти худашонро бисозанд, соҳиби даромади калон шаванд, дӯстони нав пайдо кунанд, командаи хуб дошта бошанд, ба даромади олӣ бароянд, сифати зиндагиашонро иваз намоянд, ман як пешниҳоди олие дорам. ана ҳамин апҳои азизе ки шумо дида истодаед, ана ҳамин рақамҳошон дар зери видео ман мемонам, барои шумо нишон медиҳанд ки чӣ хел дар ширкати Фаберлик ба даромади калон бароем, чӣ хел дар ширкати Фаберлик бе сарфаи маблағ бизнес карда соҳиби даромади калон шавем ва шуморо аз нол то ба натиҷара, яъне то ба результата тамоми омӯзишҳоро ройгон, яъне бепул мефаҳмонанд. ҳамаи чиза шумо аз худ мекунед ва бизнесатона софдилона ва ба ғайратона сар мекунед. Барои тамоми шахсоне ки то ҳол ба Фаберлик бовар надоранд, мехоҳам як сухани бениҳоят хубе гап занам ки шумо бовар накардан гиред. Шумо бовар накардан гиред. Монед дигар шахсоне ки мехоҳанд биёянду пешравӣ кунанду соҳиби даромади калон шаванд. Аммо тамоми шахсоне ки бовар надоранд, ман боварии комил дорам ки як рӯз не як рӯз шумо ба ин ширкат боварии худро пайдо мекунед ва мебиёед. Лекин мутаассифона он рӯз дер мешавад. Барои чӣ? Барои он ки Фаберлик ширкате аст ки ҳар рӯз пешравиҳои калон, пешравиҳои бузург карда истодааст ва мо шумо метавонем ки бо ин ширкати абарқудрати дунё пешравӣ карда соҳиби даромади калон шавем. Азизони дил, барои ҳамин тез закай дар ҳамин рақамҳои поёне ки дар WhatsApp ман навиштагӣ ҳастам менависем, онҳо барои шумо нишон медиҳанд системаи тайёри корира, ройгонамаи чия мефаҳмонанд ва шуморо дар ширкати Фаберлик барои бизнеса сар кардан ба гурӯҳи кории худашон қабул мекунанд ва корро ҳама каса як командаи том шуда шурӯъ мекунед. Тез менависем, ҳаракат кунед, бо аз номи ман гап занед. Барои шумо омӯзишҳои бо ин хели стилҳои гуногуни пешравӣ кардан аст, онҳоро низ барои шумо дӯстони азиз ройгон меомӯзонанд. Саломат бошед ва бо канали Фирӯз FL бимонед. Раҳмат.